куба барои зиндагӣ кардан хеле ҷойи зебо, яке аз давлатҳои коммунистӣ ва хеле ҳаёти ҷолиб, ба монанде ки дунёи дигар, ҳаёти дигар ва замони дигар. агар шумо дар куба чизҳо нест гуфта мароғ карда бошед, пас аз ин савол оғоз кунед. агар ба шумо ин хел наворҳо писанд бошад, пас тугмачаи дӯстдоштанро зер карда ва ба канали мо обуна шавед. чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, агар шумо дар куба чизҳо нест гуфта мароғ карда бошед, пас аз ин савол оғоз хоҳем кард. дар куба қариб ки бекорӣ вуҷуд надорад. дар вақти илмомӯзӣ ҳар кас аз маҳорати худ ба соҳаҳо равона карда мешавад. дар байни маоши одамон аз 3% зиёд фарқ дида намешавад, яъне як пешхизмат ва як вакили миллат як хел маош мегирад. фарзандам чӣ мешавад гуфта ғам намехӯрӣ, аз ин дида дигар боигарӣ намешавад. дар вақти ҳомиладорӣ занон варзиш, тандурустӣ ва дарси тарбияи фарзанд гирифтан маҷбурӣ мебошад. аз сабабе ки кӯдаки таваллудшуда аз давлат ҳисобида мешавад, илмомӯзӣ баробар ва ройгон аст. дар кӯчаҳо одамони беманзил дида намешаванд. дар яке аз давлатҳои абарқудрати ҷаҳон Амрико 4 миллион нафар одамони беманзил дар кӯчаҳо зиндагӣ мекунанд, аммо дар Куба шахсоне ки ҷойи зист надоранд, аз тарафи давлат барои онҳо ҷойи зист дода мешавад. одамони бӯймекардагӣ нест, собун, шампун, дезодорант, атр ва дигар намуди маҳсулотҳои нигоҳбонии шахсӣ ҳар моҳ аз тарафи давлат ба тарзи ройгон дода мешаванд ва ҳамааш моли худи Куба аст. ҳамаи дукон ва мағозаҳо аз давлатанд ва пешхизматон коргарон ки маъмур меҳисобанд, аз тарафи давлат маошашонро мегиранд. нархҳои маҳсулотҳо низ аз тарафи давлат муайян карда мешавад. аз ҳамин сабаб фикри фиреб кардан аз тарафи дигарон ба ҳуши касе намезанад. тамоми маҳсулоту чизу чора то меъёри муайян ройгон дода мешавад. вақте ки аз ҳад зиёд мехоҳед, метавонед бо нархи хеле арзонтар дастрас кунед. пулбозӣ нест, бале дуруст фаҳмидаед. аз ҳама маоши баланд 30 евро. аксари одамон инро ҳам нолозим мебинанд, чунки дар маҷмӯъ қариб ки ҳама чиз ройгон аст. агар хоҳед ҳар сол як маротиба аз тарафи давлат ба таътил равона карда мешавед. аз сабабе ки пул истифода бурда намешавад, як раиси вилоят бо як пешхизмат дар як ҷо хӯрок хӯрда, дар як ҷо вақт хуш мекунанд. кӯдакон то итмом кардани донишгоҳ ҳатто қалам ҳам намехаранд. ҳамааш аз тарафи давлат тамоман дода мешавад. куба яке аз ҷойҳои таърихӣ ва ҷолибтарин дар дунё мебошад. дар бораи Куба мо танҳо инро медонем ки онҳо коммунист мебошанд. куба дар ҷои аввал бо такягоҳи бузурге ки ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тааҷҷубовар буд таҳия кардааст. инқилобгарони Куба Фидел Кастро таърих маро мефаҳмад ва марг аз куҷое ки хоҳад ояд хуш омад сафо омад, ё ин ки 2-3 маротиба бисёр Вьетнам Гуен Чи Гевара, яке аз инқилобгарони машҳури дунё ба ҳисоб рафта, барои дигарон намуна шудаанд. пойтахти Куба Ҳавана мебошад. масоҳати Куба 110,860 километри мураббаъ буда, аҳолияш қариб 11 миллион нафар мебошад. дини онҳо масеҳӣ аст. шаҳрҳои Ҳавана, Санта Клара, Тринидад, Сиенфуэгос ва Сантьяго де Куба яке аз шаҳрҳои шинохтаи Куба ба ҳисоб меравад.
халқи Кубаро асосан 51% гибридон, 37% сафедпӯстон ва сиёҳпӯстон ва 1% онро чиниҳо ташкил мекунанд. дар давлати Куба ҳар як қадаме ки мезанед шумо метавонед бо мошинҳои гуногуни классикӣ рӯбарӯ шавед. одамон ба ҷои интихоби моделҳои нави мошинҳои оро додашудаи классикиро тарҷеҳ мекунанд ва ин тавр шинохта шудаанд. халқи Куба хеле халқи меҳмоннавоз аст, ба дӯстӣ наздик, дилгарм ва ба дигар одамон хеле дӯстона наздик мешаванд. рӯз дар Куба хеле барвақт оғоз меёбад. ҳатто дар соати 8 субҳ кӯчаҳо бо одамон ошно мешаванд. илова бар ин, одамоне ки дар саҳар ба кор мераванд бо рӯи хандонанд. ин метавонад каме шавқовар бошад, аммо ҳайрон нашавед вақте ки субҳи барвақт дар кӯчаҳои Куба раққос ва раққосаҳоро мебинед, зеро рақсидан барои Куба як тарзи ҳаёт ва манбаи ҳаёт мебошад. аз 7 то 70 сола бидуни фарқият байни мардҳо ва занҳо тамоми мардум ба рақс таваҷҷӯҳи зиёд дорад. ҳамчунин рақс мусиқӣ низ дар Куба хеле қадр дорад. ин раққосҳо ва мусиқичиёни кӯчагӣ рамзи Куба гаштаанд.